салому алайкум тамошобинони азиз. Дар ин видео касеро, шахсеро ё соҳаеро таъриф карданӣ нестем. Танҳо доир ба як мушкилӣ, як муаммо ки алҳол ташвишовар аст мехоҳем қайд карда бошем. алҳол пизишкон, кормандони соҳаи тиб, ҳамширои шавқат ва санитаркаҳо нафарони осебпазир ҳастанд. яъне онҳо алҳол эҳтимолияти бештар гирифтор шудан ба бемории COVID-19 ба ҳисоб мераванд. Ба чӣ хотир? Ба он хотир ки онҳо ҳамеша шабонарӯза бо ҳамин гуна беморон кору фаъолият доранд. сӯзан дуру мемонанд ва аз ҳолати беморон хабар мегиранд, айёдат мекунанд. ва танҳо ҳамин шахсон дар назди беморон ҳастанд. мо наздикони худро рафта дида наметавонем ва онҳо бештар ин вирусро ба худ қабул кардан имконият доранд. ва олимони ҷаҳонӣ гуфтанд ки мо 80% пизишкон, 80% мардум ҳамин бемориро ҳамчун зуком, ҳамчун грипп мегузаронанд. ва сухан дар бораи чӣ меравад? Сухан дар бораи он меравад ки пас аз як муддати муайян дар беморхонаҳо будан, пизишкон, ҳамшираҳои шавқат ва санитаркаҳо дар куҷо карантин гирифта мешаванд? дар куҷо онҳо худро аз наздикон пинҳон мекунанд? чунон ки як дӯстам ки ҳамин бемориро дар беморхона ғолиб омад қайд кард, ӯ гуфт ки аксари пизишкон шояд ки маблағ доранд, шояд ки захира доранд ва баъзанашон шояд ки надоранд, лекин аксари ҳамшираҳои шавқат ва санитаркаҳо ки масъули тозакӣ ҳастанд, онҳо маоши ночиз доранд ва онҳо пас аз беморхона ба хонаи худ мераванд. ҳатто як фикр буд ки дар Тоҷикистон, хусусан дар вилояти Суғд, як вазъе сохта мешавад, як шароите сохта мешавад ки пас аз дар беморӣ мубориза бурдану дар бемористон будан, пизишкон, кормандони соҳаи тиб дар маконҳои махсус вижа ба карантин фаро гирифта мешаванд, масалан дар осоишгоҳҳо ва ғайра ва казо. лекин алҳол мо мебинем ки ин гуна вазъ нест, ин гуна шароитро мо муҳайё накардем ва пизишкон, духторон маҷбур ҳастанд ки мо маблағи худ бо маоши худ иҷорахона бигиранд ва худро карантин эълон кунанд. шояд ки баъзани онҳо ин гуна имкониятро надоранд. баъзе аз онҳо шояд ки баъзе аз ҳамшираҳои шавқат масалан имкон надоранд ки ба карантин фаро гиранд ва онҳо дар ҳуҷраҳои махсус иҷора бигиранд ё санитаркаҳо. ҳатто як дӯсти ман ки якчанд меҳмонхонаҳо дорад, ба ман гуфт аксари иҷорадиҳандаҳо алҳол аз тарси он ки ҳамин вирус дар хонаашон боқӣ мемонад ва ин хавф дорад, иҷора надода истоданд ба духторон. вақте ки мо мегӯем ки як иҷорагир ҳаст, суол медиҳанд: ки аст? духтур нест магар? яъне ман фикр мекунам ки ин масъалаи хеле муҳим аст ва мо бояд барои пизишкон, барои духтурон, барои ҳамшираҳои шавқат ва барои санитаркаҳо як шароит муҳайё кунем, то ин ки онҳо пас аз бо беморон будан дар карантин бошанд, то ин ки хонаводаи худ, то ин ки фарзанди худ, то ин ки модари худ, падари худ ва завҷаи худ, ҳамсари худро бо ин беморӣ олуда насозанд. боқӣ бароятон сарбаландиву хонободӣ таманно мекунем. саломат бошед ва биёед ҳамҷоя дуо мекунем ки ҳамин беморӣ аз кишвари мо зудтар аз байн равад, зудтар тани мову ҷисми мову қалби мову рӯҳи моро тарк карда бошад.